маркази солимгардонӣ, сайёҳӣ ва барқароркунӣ доктор Тоҳирӣ дар ноҳияи айнии деҳаи Путхим. Инҷо хеле ҷойи ором, осуда, гиёҳҳои шифобахш, обҳои чашмасорон, мана пайроҳаи солимгардонӣ. бо ин пайроҳа ҳар рӯз истироҳаткунандагон рафту омад 2.5 километр роҳ мегарданд. давоми рӯзба то 5 километр пиёда гаштан беҳтарин тарзи табобат ин пиёда гаштан аст ва гирду атрофи шумо дарахтҳо аз худ равғанҳои эфирӣ, кислород ҷудо мекунанд, шуморо қувват мебахшанд, илҳом мебахшанд. мана ин боғи бунёдкардаи доктор Тоҳирӣ дар 5 соли охир. ана дарахтҳои зиёд, мана ҳозир биҳиҳо гул кардагӣ, гелос, себ, олуча, зардолу, шафтолу. албатта ҳар як инсон агар як гӯшаи Тоҷикистоно обод кунад, Тоҷикистон обод шуда меравад ва мардуми мо дар ҷаҳон дар сатҳи аввал аз ҷиҳати одобу ахлоқу рафтору одамгарию иқтисодиёт баланд шуда меравад. мо бояд дар гирди президент муттаҳид шавем, ҳама дар якҷоягӣ ватанаморо обод кунем. мана Тоҷикистон ба пеш! саломат бошед, сарсало шавед!